Ассалому алейкум дӯстони азиз, сазе нағзани саломатии хубай духтарако. Имрӯз ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. Бовар мекунед ҳам қабурашон хушрубат арзонай. Ина пояфзолошона бинен тоза турецкия акция рафтаистай 250 сомон кардагиян. Турки тоза марамат. Ҳози дигар моделошам нишон метиҳам. Касоне ки доставка мехоҳанд, доставка доран. Ҳамаш зелая на? Мана бисёриё медонанд ки зелоҳо чӣ қадр қиматанд, лекин нуқтаи савдода шумо 250 сомонӣ метавонед харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза мешавад, 4-ум қатор. Мана рақамошон ҳаст. Барои маълумоти бештар бо метавонед хучонда муроҷиат кунед. Хушручана ҳамин моделҳо ҳози нав буромадагиянд духтаро. Марамат 250 сомон. Доставка доранд. Ира бинед ҳам пешҳуюш ҳастай, ҳам пешмаҳкамакош ҳастай. Мана ин моделош ҳастай. Хушрувай. На каблукошам аҳамиятен ҳар хелаяй. Нархҳои обуфошон ҳамаш 250 сомонияй. Та охири навора тамошо кунед духтаро. Иҷада ҳози моделҳои двойко ва ё куртоҳо беҳад зиёдай. Ҳамаша якта ба якта нишон метиҳем. Иам 250 я? Мана ин моделам 250 сомон. Мана турки тоза гарантия дора. Марҳамат метавонанд хушонда бо муроҷиат кунед. Инчунин духтарако двойкои фасон доранд. Мана бори Тошкент сифатҳои хубуш. Ичандан? 180 сомон. 150 сомон да метиҳанд двойкара фасониша бинед духтаро. Размераш чӣ хелай? Аз 50 то 56 размер ҳастай. Паплини белмандо кати тайёршудагай. Шута мепӯшен, ҳичи намешава. Ина двойкара бинед. Фақат ду расветка дорада? Ду расветка дора. Ана баъдан ин модел новинка омадай. Инора аҳамиятен аз ду тараф белмандояй байниш боша итальянка. Доинги италия вая глипеки итальянка гиш. Мана иам двойкая нархш чандайда? 220 бо арзон мешава. Ин модел 220 сомонай бо арзон мешава. Марамат метавонед бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. Баъдана бо ҳаст двойка. Сангчадори қахшруия, капюшондор. Ичанд смай? Ина ин моделҳои ҳам 220 сомониянд духтаро бо арзон мешаванд. Мана бинед. И узорои навкати хеле ҳози дар ягон ҷо навор нагирифтам. Биёин ана нуқтаи савдо бори нави нава аз амҷа метавонед пайдо кунед. Инчунин двойкои хушрӯи қиматирали ё фасонаи саб букаканд духтаро. Ина юбкаву ана мехевай доранд кофтаге. Ина чанд смай? 200 сомонай бо арзон мешава. Я намуд сабукай духтаро варианти тоза тобистона. Марамат ина кассе дар корай. Сета расветка дора. Размерош стандартан инора. Размерошон стандартай тақрибан то 54 мешава размерош. Мана ин моделшам ҳаст. Дар ҳақиқат ҳам материалаш хушрӯай духтарако. Ина кассе дар корай. Нархшам нархи беҳтаринай. 200 сомонай бо арзон мештай. Ана баъд киртапочои новинка. Ино паплинака на? Мана қахшру духтагае. Мана паплин доинг будай. Нархшон 100? Духтаро и бо 100 сомон будай. Ҳамира хушру бигирен. Қаглшам хушру, нархшам хушру. Ина марҳамат 100 сомон двойка аз игл ҳастаю. Мана аз ана игл ҳастай. Бо хучон сангча доранд. Сангчаҳои хамиллион. Марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Нависем бо ҳамсӯҳбат шавем. Инчунин италиявай доранд. Ипекои глянцеви сабукакош. Мана ино чанд сомон? 300 сомона. И глянцеви сабукак варианти тобистонаш. Мана бинен ана михел сангчои тоза доранд. Ина расветкаҳош. Ина мино ҳамаш 300 сомонияй бо арзон мешана. Размеро ҳастай. Баъд ин модели киртоҳо ҳаст. Ё чандиян? Ё 150 бо арзон мешавад. Духтарако, ик паплинора хушругиша диден, духча диден чихе фасонай. Нархшон 150 сомонай бо арзон мештай. Дар ҳақиқат ҳам ин нуқтаи савдо борошон хуб ва нархошон беҳтарин. Мана нависен бо маълумоти бештар аз хучон метавонен пайдо кунен. Ира бинен иглишта хушрувай. Ишта хушрувай. Ҳамаи ҳамино ино то 58 ба фикрам размер дорана. То 58 размер ҳастай. Ана баъдан ҳаст як стили дига. Платяи фасон. И ваяй белмандои однотонни. Нархш чанде?
180 сомонай бо арзон мешавад. Платьяра фасониша бинен духтарако размеро ҳастай. Мана духчам ҳам хеле аккуратный фасон. Стили турки кати духташтагай. Мана нархошон 180 сомон бо арзон мешавад. Баъд иҷада бо двойка бисёр доранд. Инаи двойкошона бинен. Фасонак. Ё чандиян? Двойкара диден духтаро хушругиша. 180 сомонай двойкашон бо арзонтар мешавад. Ина нависем бо хучонкати гап занен бо мефаҳмонанд тона. Анаи қисми боло чанд меян? 280. Духтаро ина ваяй итальянко ипеко итальянка 300 сомонай 280 сомони метиян. Ина чандта расветкаи фасон доранд. Ана баъд двойка спортивни двойкаҳо ҳам боло пушт дора, ина спорт стил, ҳам киртаи база дора. Ё чандан? 250 сомонай. Хулас инами нуқтаи савдо аз 100 сомон сар карда кирта дора. Биёен як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корбон, тарафи Тило бозор, байни 7-ум 8-ум дарвоза, 4-ум қатор. Магазини Ансора шоп буга нишон метиҳанд. Ино чанд аднатониё? Иноям хушрӯ 180 сомон. Ҳамаи размерош ҳастай. Пафлини белмандо. Ана баъд инаи фасонора бинед. Иёям хушрӯ. Ё чандан? Анаи модело 250 сомонай. Диден чанд ранг дора? Рангои хушрӯ 250 сомонӣ. Ё чи? ина сангчадор сиёбинен чиқа хушрӯйди 180 бо арзонтар мешавад. Ана баъд ҳастай бо инахе болопӯшои спорт стил. Ё чандан? 150 сомон. Метонен ҳамчун болопӯш пӯшен, метонен ҳамчун кирта ба ҳазур пӯшен. Баъд киртаи абайни ҳастай чандта расветка. Ино чандан? 250 сомон. материали ино ҳарирай духтаро сабукакай дар тобистон мешава пӯшида. Мана акция рафтестай 250 сомон. Мана стили киртара бинен чи хеле абайни духтагай. Метавонед аз иноям дархост кунен. дар ҳақиқат ҳам материалаш хушрӯй шута мепӯшен. Турецкия қисми боло. Айна ё чанд сомон? 150 сомон. Анаи модело боша 180 сомона. Сангчадор на касе ки моделои сангчадор мехоҳанд, сангчадорошам ҳастай. Баъд касе ки киртои турецкӣ мехоҳанд, пас биёен анами нуқтаи савдода киртои туркиям ҳаст. Нархошон чандай? Эспирая ва фикрваё 180. Турецки 180 тамошобино бинен нархи беҳтарин акция рафтестай 180 сомон туркиян. Инами қамондагиай барои авай акция кардагиан 180 сомон. И тарафам ҳамаш анамино ҳамаш турецкиян. ҳамаш ҳамин нарха. Инамиҷа чӣ намуда мебинен турецкиян 180 сомонӣ. Якта дута мондагиам барои ҳавай. ё 650 будан 500 карем акция. Анаи дута халате ки мебинен ино 650 сомонӣ будан, ҳозир 500 сомон кардагиан. Хулас биёен духтаро ай пеш борошона тамошо кунен. Агар дар навор хушрӯ надиден, пас рақамашон ҳаст нависен, бо сурат мепартоян интихоб кунен. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корбон, тарафи Тило бозор, байни 7-ум 8-ум дарвоза, 4-ум қатор. Магазини Ансора шопа. Рақамашон ҳаст духтаро. Саломат бошен.